Салом, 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 салом. Салом ба ҳамаи тамошобинон. Раҳмат, соз, шумо чӣ хелен? Салому алайкум, салом. Ман айқафоям. Раҳмат, соз, шумо чӣ хелен? Созен? Рост дигар нақшаи влог кардан надоштам. Барои ҳамин охир он влог ҷамъ шуд, ҳамаша ҷамъ карда як влог кардам ва гуфтам, ки дигар вақт неста, барои ҳамин влог намекунам. Гуфтам фикрам раҳмат, соз, кӯдакон низ наст. Худо ба шукр, хеле ҳамин вақтҳои вазбин буд, гузаштанд, худо ба шукр. Ҳозир ҳама нағз. Кухня на любой вкус. Салом, раҳмат, соз. Шумо чӣ хелен? Созен? Фарзандон низ худо ба шукр созанд. Салом, раҳмат, соз. Шумо чӣ хел мавзуна? Салом. Салом, Мадина. Салом, Тахмина. Чӣ хел гуфтум, ки ҳозир аз сабаби ки беҳад серкор айқафои кӯдако барои ҳамин вақт нест. Гуфтам, ки як-ду ҳафтина видеоҳои ҷамъ карда якта влог кардам ва гуфтам, ки дигар влог гуфтам, ки ҳозир барои чӣ влог нест дигар. Худо ба шукр хуб. Худо ба шукр ҳамаш нағзай фарангиз. Ин бегона якта видео мемонам, тамошо кунед. Малика, ҳозир фаҳмондам, ки барои чӣ видео намешад, влог намешад охир, то есть. Ҳамин кӯдакҳо зимистонда бисёр ғам метиҳанд. Россияда хеле корон як ҳафта пас касалшавӣ, як ҳафта пас духтуравӣ. Барои ҳамин ман беҳад зиёд кардам, ки то ки бисёртар айқафои ҳамин кӯдакҳо шавам. Аҳамиятиам ҳамқадар аҳамият метиҳӣ, ҳамқадар эҳтиёт мекунӣ, боиси равно мебинӣ, ки як ҳафта пас бо кӯдакҳо касал. Раҳмати калон, Мадина. Нағз мавзуна кӯдакҳо нағз, худо ба шукр ҳозир созанд ҳардуш. Видео мешавад, видеои хеле шишта суҳбат кардан. Ҳозир бо як дусетаи дигар видео мешавад, видеое ки бисёр одамо интизор буданд гӯянд. Салом. Салом аз Питер. Майл, кухня на любой вкус. Мана тамошо марҳамат намоед ба ҳамин канал. Ростика ман надромадам, надидам. Ҳамин чанд рӯз аст, ки ман умуман ҳамин хона дашта наметонам. Умуман дастам телефон, ҳамин телефон фақат барои он борҳои ман ютуб дуромада ба 1006 видео тамошо накардам. Ман танҳо ҳамин рӯз як канали Оилаи тоҷик дар Германия ҳаст. Ҳаваям то охирча тамошо карда натонистам. Кору бори хона сраза. Маълиш, ба фикрам видеоҳо мебинем, кани ҳозир ҳаракат мекунам, ки хеле видеоҳо бисёр бо нашавад, агар маъқул бо гаштам влогда мегардем. Зиндагӣ мекунем вилояти Суғд. Маълиш, давом метиҳам, Малика. Салом. Намедонам чӣ вай шумо вобаста ҳамон вайтон мечаспад чӣ? Влог ин видео масалан ҳама чизе ки шумо кунед видео мешавад. Влог ин танҳо ҳамон рӯз, ҳамон ҳафта гӯем мо ки ҳамон моҳ ҳатто на ҳамон зин мешавад. Ҳама чи ҳамон суҳбатҳо ҳамаи ҳамина видео мегӯяд. Влогаш ин дар бораи ҳамон зиндагии шумо якрӯзаашо ки як ҳафта. Худо ба шукр ҳама нағзай маша. Шумо чӣ хел созен? Румтур, ки ман румтур рост габи хел нақшаи румтур кардан надодам, барои хонада он қадар мебелу хеле чизо неста, ки гӯӣ ки ҳамаша айсар ҳамин хел хонаҳои холия нишон метиҳам да гӯем. Боиси равно ҳамин влогда ҳамин хонаҳо ҳастанд. Чӣ хел ҳастанд, чӣ хел нестанд гуфтам. Нағз, марҳамат намоед мана тамошобинони гиромӣ. Ин канали кухнядам видео мешудаи имрӯз.
ها апай хосият ҳоле ким рафта намедонам рости гап ман ҳамон як бор инстаграмда дидам ки чамаданошон кати навистимшона гуфтанд ки ҳан билетҳошона нишон додан лекин надидам рости гап ки кадом числа кай Тоҷикистон мебиён. Салом се духтаракон. Ҳа рост мавзуна ҳамин хел чӣ қадар ки эҳтиёт кунед ҳамон қадар нилуфарда ягон бор ман Тоҷикистон омадам дидам ки чӣ қадar одамо ҳамин кӯдакошон ҳамин куҷои кран ҳаст ягон шланга ҳаста ҳамонҷо об хӯрдан мегиранд тобистон. Ман вапше кӯдакомда ай падкран об наметиҳам ёки оби филтр ёки оби ҷӯшидагӣ метиҳмшона. Бо мебинӣ ки касал мешаванд ҳар ҳафта. Салом апай хосият чӣ хабар? Салом. Салом. Не, ман аз ютуб пурра намерам. Чӣ хел бо чӣ хел гӯям кору бор катиам бошам ки бо ҳамин мехоҳам ки ягон видео кунам ягон чӣ кунам ки то ки ҳамин ютубда монам. Намешад бе ютуб аллакай одат кардагиам ман. Салом. Худо ба шукр Сумайя ҳози созан хела 2 ҳафта 3 ҳафтаи дароз ай қафои ҳамин кӯдако касалшавии ваёшон будам. ҳозир худо ба шукр ҳардушам нағзанд. Салом Сафия. Исфара салом. Салом. Раҳмат Мадина. Апай хосият охир ҳамин 2 ҳафтина видеоҳои ҳамаша ҷамъ карда як видео кардам дидам ки уже влог дигар намешад. Вақт нест уже влог кунида и ҳичи неста ки влог кунӣ. Фақат рӯзи дароз хонада ҳамин нилуфар бо сиёвуш ҳамахе. Баъд гуфтам ки значит зимистони дароз влог вапше намешад. Ба ҳамаша ҷамъ кардам як хати рост. Салом. Раҳмат соз. Шумо чӣ хелен созен? Салом. Апай хосият ҳоле ки Тоҷикистон рафта расида? Намедонам кани бинем ҳоли видеоҳое ки ҳозир ҳастанд монтаж карда ҳамаша ҳоли якташонам монтаж карда ман ҳаминҷода шиштам гуфтам ки як бор эфир кунам кани бинам чӣ гап. Кани монам чӣ хел маъқул шавад бо давом метиҳем маъқул нашавад бохай ҳамон влог карда мегардем. Салом. Ҳамин рӯзи якшанбе? ҳам хел парида рост Тоҷикистон биёед нака. Ҳамин шанбе зур ку имрӯз паршанбе ҳаю. Мадинаҳа раҳмат хобе ман ҳаминҷо маҷбур хобондум шуд. Гуфтам ту хора ҳозир ман мебиём. Намедонам чӣ ба часпидеста ай интернети шумо вобастае ба фикрам барои ки ай ман начаспидеста ай ман часпадам хел мечаспад. Биён вес Тоҷикистона чарх мезананд вес Тоҷикистона видео мекунанд. Не ман Россия намерам. Ба фикрам апай хосият Тоҷикистон раванд дигар Германия намеранд. Раҳмат соз Сабрина. Шумо Москвада чӣ хел? Майли шарака ҳоли ҳамин хел ман гуфтаистам ки влог намешад ҳоли бинам кани ҳоли ҳамаша ҷамъ карда бинам кани ҳамаш влог мешад бо мемонам. Майлиш Мадина. Шумода маъқул бо як бозиқ мешад. ҳамақа ҳаракат мекунӣ ман ҳозир ҳамақа чӣ хел гӯям ҳамин кӯдако касал буданд беҳад зиқ шуданд бо хайрат худо ба шукр ҳамаш соз нағзанд. Акнун ҳамин хел чӣ хел гӯям мехоҳам ки ҳамин хел видео кардан ҳамин хел рафт ҳамон нақшаҳои ҳаракат кунем видео кунем мебинам кани чӣ хел мешаванд. Салом аз Санкт-Петербург Фаришта. Не Россия ман намехоҳам рафтан. Саломат бошед апай хосият.
Салом. Рости ка ба фикрам ай моҳи октябран ҳаждат кадестан ки апай хосият кай Тоҷикистон меран. Ай кай боз ҳаждат кадестанам ма. Рости ка манам хела шуд ки ам хела ждат ка имрӯз пага ин моҳ ин ҳафта гуфта. Не манам маҷбур не манам хеле як бор видео кардам дидам ки умуман хонада ҳеҷ нестай. Хай одамо пурсидан нарху навои ошхонаю техникаю ҳам хеле чизоя. Манам хеле гуфтам ки ҳамин дар бораи техникаву ҳамин чизош хай шишта гап мезанам. Нархошаву чизоша мегӯям ҳатман. Хел хонае кардам дидам ки хоб холи хона. Фақат гилему девор, телевизор тамом. Апай хосият Тоҷикистон рафтестан рӯзи шанбе. Намедонам чӣ ба мечаспад. Салом. Не, расӣ рафтанӣ нестам ман. Магазинда чӣ кор кардестин шумо апай хосият? Салом. Чӣ паехал шудеста? Сиёҳуш Нилуфар хоба, Нилуфарам хоб, сиёҳушам хоб, гӯрада бастагӣ. 45,000 сомонӣ самолётда барои 7 кас. Неста. Нилуфарам хоба. Мана Нилуфар хоб дида. Салом. Салом Москва. Раҳмати калон. Салом. Тарозухарӣ барои чӣ мерен шумо? Насиб иншалло. Ай Германия то Тоҷикистон чанд соат мепарен апай хосият? Гранзавод? Гранзаводаш чие? Да ҷавоб тиё. Ҷавоб додам ку ҳама гапотанда. Марҳамат ба мана канали Духтараки ғариб. Салом. Фирӯза раҳмат соз. Шумо чӣ хален созен? Гулинор Азизова. Раҳмати калон Мадина. Кухня на любой вкус. Ёки не. Худо ба шукр очамшон созанд. Очамшон рафтанд хонашон имрӯз. Ва ё наметунанд якҷода шишта. Бояд ки ягон кор кунанд. Не, ютуб рафтанӣ нестам. Ман ҳоли темболи гӯем ман хонанда ҳозир худам тоқа ҳамин кӯдако кати фақат машғул ва ютуб кати тамом. Бе ютуб зиқ мешам. Салом. Зур чӣ проект бошад апай хосият? Шаҳри Чкалскам мебиёен охир дикаса кунем ягон проект. Салом. Майш Мадина эфир ҳамин вақт шавад ман эфир мекунам сразу. Майш апай хосият Тоҷикистон равен бинен кани ягон душанбеда интернетҳои хуб ҳастай, нас ҳастай. Салом.
ман ҳаминҷода хеле маъқул. Агар ки Москвада ҳамаи ҳамин хештаборҳо бошанд ку одам зиқ намешавад. Апай хосият шумо аэропортда эфир кунед. Раҳмати калон Мадина. Намедонам, ҳамин хел ҳиссиёте ки бе влог намешавад. Барои ки ман ҳамин кай вақте ки ҳамин берун биромадам, сразу телефонам мегирам, влог мекунам, гап мезанам гӯем. Ҳама чи ай красный крест. Манам Россияда будам мо қад чизо, ҳар чиз дору хеле чизо намегирифтам. Ман Нилуфара ҳамин касалам мешуд агар як рӯз ду рӯз тамом. Инҷода ҳам хидамам ҳамқад нигоҳ кунам ҳам сиропу дору хеле чизошам мехарӣ, ягон фоида намекунад то укол нагирӣ. Салом Аниса. Раҳмат, созан худоба шукр, ҳози ҳамашон ҳаст. Салом золотые руки. Ман ҳастам ку видеоҳода, Мадина. Салом. Салом. Раҳмат, хубман худоба шукр. Шумо чӣ хелед? Салом. Майлиш, ман ҳамин кӯдакҳо ғам тиянд агар вай мекунам, видеоҳо дер мебуроянд. Оҳиста насиб ҳамаш мешавад. Сиёвуш бо калон шавад, бо бисёртар вақт мешавад. Вақт ки шуд ҳатман бекорида ман фақат ҳамин видеокунӣ, монтажкунӣ ҳамин кори ман умуман ягон кино, телевизори хеле чизо шишта ба ҳазур тамошо намекунам. Ман ҳамин Тоҷикистон омадам, ҳамин шиносо, ҳамин ҳамоиҳоро мебинам. Диски ин кино харидагӣ, диски вай кино харидагӣ, ин кино тамошо мекунам, вай кино тамошо мекунам. Иққа шумо кино тамошо. Ҳамин Тоҷикистонда фақат кинои туркӣ, кинои индиски ҳам хеле одамо тамошо мекунанд ки. Салом. Шумо қариб ним соат дер кардем. Россия нағз, шароиташ ҳамаш нағзу аз сабаби ки ҳеҷ канабуда зиқ мешудам, барои ҳамин Россия дигар рафтанӣ нестем. Салом аз Москва. Салом. Ман Душанбеда нестам, ман вилояти Суғда, шаҳри Чкалскда. Шумо шинед ҳамроҳои Роекрина пехосият шумо шинед ба ҳазур вайфай доштаи магазин гуфтам. Вай ҳамроҳотон телефон надоранд чӣ? Ман дар Тоҷикистон. Салом аз Москва. Раҳмат, хуб. Раҳмат, ман нағз. Шумо чӣ хел фаберлик ман видео кардам тамом. Шумо ҳамон мефаҳмондед ки ҳамон Тоҷикистон чӣ хел ҳамин фаберлика роӣ мекунанд, чӣ хел вай мекунанд. ҳамин шаҳри Чкалска чандта ҳамин магазини фаберлик медорӣ, ҳам хел чизошон қимат ки. Шаш соат мепаред вай. Амин.
Сумаям безор шуда. Кай мебиён? Чанд қашаш мо ғарибидаем? Ман таваллудам 93. Ҳо, апай хосият имрӯз панҷшанбе, пага ҷумъа, шанбе. Пага ҳаракат кунен, апай хосият эфир кунен, ҳама интизор шумоям. Раҳмат соз, ман худо ба шукр. Шумо чӣ хел? Шукрона. Салом. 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 Нилуфар касал шуда. Як ҳафтаи дароз ман нигоҳш кардам. Дору ҳеҷ чиз соз нашуд. Бо духтур рафтам, укол нависонда киша. Барои ҳамин вай як ҳафта укол тамом шуд. Бо як ҳафтаи дига мана хона дар шиштай, то ки гуфтам ки ҳам 100% нағз шавад, баъд барамша. Насиб рӯзи душанбе ба мебарамшам. Салом. Чӣ ба ман навист? Хондам гапои апай хосията. Салом ба ҳама. Раҳмат, хуб. Ҳа. Хай, апай хосият рафтан. Чӣ барои Тоҷикистон қинда, ки монетизатсия пайваст кардан? Раҳмати калон. Нағз ҳама кӯдакоям худо ба шукр нағзам. Ҳа, Нилуфар касал шуд, хайрат, нағз шуда кози, худо ба шукр. Фия. Не, ҳоле намешавад. Ҳоле насиб ягон видео мекунам дар бораи ҳамин, барои чӣ пухтупаз намешавад. Пухтупаз ман намекунам, барое ки якта худ монем, ҳеҷ кас нест. Шавҳарам бошанд, ки масалан ду каса рафта харид карда оварда монем ва ҳамин план кашем, ки чӣ пухтан дар кор, чӣ дар кор не. Ҳозир шавҳарам нестанд. Ман як хидма, ман ҳамин бозорам равам, айби картошка ягон чиз гирифта мебиёрам, тамом дига ба ёша гирифта омада намешавад. Шавҳарам бошад, мошинкати рафта ҳама чизаша харид карда, чизе ки дар кора мебием хонада ҳамхел. Ва агар ки ман ягон як рӯз ду рӯзда тамом намешавад. Мо худо мо камака ман ҳамин фақат ягон шӯрбо ягон чи пазмакарем чани 2 коса мекунам, бо ҳавая 4 рӯз мо мехӯрем. Барои ҳамин уқа пухтупаз намекунам. Нилуфар не ки иқа видеоҳода нестай ҳозир. Аҳа, заряди мо аллакай тамом шуд. Часпидестай ҳамхел гуфтеста. Не ки айман начаспидестай ку. Агар ки айман часпад менависад ки ҳамхел интернетатон слабе гуфта. Салом. Майлиш, майрам. Илёҳим шумо тезтарак ватан равен. Биёен охи. Эфир уже ним соат зиёд шуд, рости гап. Ман зарядника гирам, ки телефон зарядаш тамом шудестай. Соат ҳоли 9:30. Соат 3:30 ман ҳоли нақшаи чигум бояд ки як 3-4 видеоя монтаж кардан дар кор, то ҳозир якта видео вай мекунам настроит карда ютубда мондан дар кор ҳамаша. Анам хел кору боро ҳаст. Бо ман як ҳафтада якбор якта кино тамошо мекунам. ҳамон кино нав переводаш кати биромадаги аст. Имсаҳри рости гап хестам ҳам хел берун туман. То ҳозира берун туманай. ҳолиам туман нарафтай. ҳам хел бешавҳар қин. Хонада фақат ягон ҷо рафтанда кати мери кӯдак кати гӯем. Сиёвуш бисёртар. Сиёвуш ҳозир шух шудагӣ ҳастай.
уқахушру беҳад камхобе ҳастае ки Сиёвуш. Барои ҳамин салом, салом, салом. Ҳози ҳама хел фикр кунем, ки ҳози ба наздикии акомшон рафтан Россия, пули билеташон 1400 чанд сомон шудак. Як загранпаспорт. Мо бояд ки 3 загранпаспорт кунем. Мана 800 сомонӣ ҳисоб кунем чанд сумае. Бо пули билет пули билет 1400 сум гӯем, 1400 чанд сомон гӯем. Ман якта билет, Нилуфар нимта билет. Умуман гӯем як 5-6 ҳазор сомон сарф мешавад барои Россия рафтан. Хубтараш ман ҳамҷода шинам қарор накардам. Нақстарай. То ки шав агар ки ман инҷо дашинам иқар расход накунам, ба шавҳарам тезтар мебинам. Агар ки ман иқар расход 5-6 ҳазор расход карда Россия равам пеши шавҳарам, бо шавҳарам бо магарам ки 1-2-3 моҳ зиёдтар бояд кор кунанд. Бо онҷо барои ҳамин инҷода агар ки шинем иқар расход бисёр намешавад гӯем. Бегиря мешавад чӣ? Беҳад баъди рафтаншон, ҳамон рӯзи рафтаншонам чӣ қадр гиря кардам. Баъди рафтаншонам уже ҳамин хел шудагия ки 2 ҳафтада як бор ҳам хел одамам хел зиқ мешавад, ки манам хел аҳамият додам, ки ҳам хел одам зиқ мешавад, ки ҳатто ягон кас ҳам хел як гапи камтар сахт занад, агар ҳам хел аломат мебиёд, халат ки ҳам хел шишта гиря кунӣ ё ягон киноҳо тамошо кунӣ вақт ҷое ки ҳам хел зиқӣ бошад, агар тамошо мекунӣ бе ҳеҷ чиз ҳам хел гиря мекунӣ. Вақт ҳамин хел ҳолатҳо бисёр шудагӣ ҳастанд. Салом. Ман таваллудам 93. Салом. Чӣ ба ман киноҳои туркӣ бесавод кардиянд мардумам. Киноҳои туркӣ ҳичи бова киноҳои индискиша тамошо кунед ку ман ҳайрон мешавам, ки чӣ хел одамо ҳам хеле киноҳое тамошо мекунанд. 1 соат ягон кор шавад, агар 1 соат дудудун карда ҳамон чиза нишон медиҳанд, ки ман одами дилам танг хеле кинои умуман тамошо карда наметавонам. 26 сола шудам. Октябрда. Раҳмати калон ҳатман бо пухтупазон мешавад. Пухтупазон мешавад ҳатман. Ҳамин Россияда ку нағз. Ҳамин вақте ки як ҳамон ашан медроӣ, чизе ки дар кор ҳаст меёбӣ, мехарӣ. Ин Тоҷикистонда бозори панҷшанбе пурра гард, агар ҳамон чизе ки мехоҳӣ намеёбӣ. Барои ҳаминаш қин. Раҳмат назмо. Не, Россия рафтанӣ нестем мо. Худо ба шукр ҳама нағз. Ҳама хел. Сироб вапше ягон сироб Нилуфарда фоида намекунад. Ҳамин якта Россия сироб не капля овардагӣ будам, ана вай фоида мекард. Вай тамом шуд. Ман Тоҷикистонда ҳавай пурсидам, ки чанд сумае ҳамин капля. 70 сомон гуфт. Як шишашаи майда чаҳай. Капля кати мечакунӣ метиша. Як ҳавая 70 сомон гуфтанд. Баъд таблеткаҳоша гирифтам, не ки таблеткаҳошам нағзанд. Тоҷикистонда беҳад ҳама чӣ қимат шудагӣ, плюс свет қимат. Бовар кунед, ман ҳамин моҳи ноябр 155 сомон пули свет споридам. 155 сомон. Ки ман якта плита мемонам, тамом. И аристон ҳаст, тамом, дига ҳечи нест. Не, якта ҳамон вай ҳаст ку гел барои духовой шкафу плита. Ман ҳаваяш камтар нағз, ман гуфтам ҳамон тоза кунам ҳамон ҷоҳоя. Духовкаю болои плитая тоза кунам гуфта. Рафтам чанд сум мегӯм, як ҳамсоямо мегирифт 20 сомон. Ман фикр кардам, ки дидам 20 сомонда хай метиҳарам, 22 сомон. Гуфтам хай не, 22 сомон надорум, гуфтам омадам бугашта. Офарин ба шумо.
Не, Россия намерам ҳоли ман. Маълиш нависен. Исматуллои Шӯҳратзод. Мана номатро нагирифтем эфирда. Маълиш Маша, хушомаден. Қолин болишт. Ман шумои чанд бор номатро нагирифтаму гуфтам, ки чӣ хел номи аҷоиб доштиену. Раҳмат. Ҳа, Россияда барои ки ҳавош нағзае. Россия ҳавош нағзае, барои ҳамин уқа одамо касал намешавад. Ҳамин чанд рӯз бозе ки ҳамин шаҳри мода туман ҳаво гирифтагиам ҳаво вазбине ҳастае, ки бо як бор борон борад, як бор барф занад, агар хела ҳаво кушода мекунад. Манам аз телефон тамошо мекунам. Як кино тамошо мекунам, тамом. Достон Алимов. Чӣ ба ман салом? Ман ҷавоб додистам Муҳаммада. Ва ё ту наомадаед чӣ сообщенияту? 33 кас лайк мондагӣ ҳастед, тамом. Исматулло Шӯҳратзод. Ҷавоб додистам ту наку? Россия рафтанӣ нести. Ой, Акбар. Ту чӣ эфири ман дуромадаӣ? Ҳамин хел ки как будто ки ман эфири шумо дуромадагӣ ҳастам да? Чӣ ба ҳамада ман ҷавоб додистам. А як лаб ҳамаи хондистам. Не, ман узбекия намедонам. Маҳина. Шумо якҷо медонед ки ман намоз мехонам ё ки намехонам? Дар ин ҳама одами боям камбудӣ дораду одами камбағалам камбудӣ дорад. Бе камбудӣ намешавад. Не, намедонам ман узбекия. Салом алейкум. Салом. Ҳамин хел ҳастае, ҳамин ваяшона ҳастае. Номашона ҳеҷ кас намедонад. Не ки эфирҳода комментарияҳода менависанд. Салом, худо ба шукр хуб. Соз, худо ба шукр нағз, Очаи Нилуфар. Ҳамин нови турецки сериали нависандагӣ ҳастанд. Ҳамин очаи мана ҳамон ҳамсояҳо ҳама фақат ҳама меояд ки Очаи Нилуфар, Очаи Нилуфар. Ҳеҷ кас номашонро намегирад, фақат Очаи Нилуфар мегӯяд. Ҳозир манаку Очаи Нилуфар шудагиам бо. Салом. Салом, салом. Раҳмат Соз. Ман Хуҷанда нестам, ман шаҳри Чкаловскдаем. Аз Хуҷанд камтар дуртар. Салом. Не, ҳоли хубтараш ман шинам агар ва ё тезтарак мебиёнд, я? Барои ҳамин. Ман равам агар расход бисёр мешавад. Бо 1-2 моҳи дига магарем ки боз зиёд кор кунанд. Бо вақте ки мо равем унҷа, мо 4 кас мешавем. Хӯрондан дар кор, пӯшондан дар кор, барои ҳамин расход мешавад. Хубтараш ки инҷода истем, уқа расход бисёр намешавад. Ҳаво беҳад безеб ки ҳамин саҳар мегӯям ки хестам ҳама ҷо хел туман. Ҳаво вазбина.
ай ҳамихел ҳаво вазбин ки одам хиёлаш ки фақат ҳамин хонада шинад, ягон кор накунад, наҷмад айҷо шуд я. Ана ҳамихел ай ҳаво. Вам ҳамин номошона рост дигар ман нахондестам, ҳамихел саволошо нахондестаму ҷавоб додестам. Салом, тортпаз. Аҳмадхон Раҷабов. Майлиш нависен. Бисёриҳо ҳамихел ҳастанд. Салом, раҳмат, соз, шумо чӣ хален? Хонаву дар ҳама чӣ ҳаст. Агар ки мо равем, хонаву дарра кӣ нигоҳ мекунад? Хонаҳо тянболи нав ремонт кардагӣ. Гуфтам ки хай як сол мо шинем, бинем канӣ. Всё равно баъди ремонт бо ягон камбудӣ пайдо мешавад. Мебинӣ ки ягон ҷо хастарай. Борон, барф чӣ хел барф задагӣ ҳаст? Бисёр ё ки кам барф? Ҳа, Мусик ТВ нависандагӣ ё Мюзик ТВ. Ҳамин хел ҳастанд одамо. Ман фикр кардам ки танҳо ҳамин ютубда ҳаст. Ҳозир ман ҳамин Тоҷикистон омадагӣ ҳастам. Одамое ки медонанд ки ман ҳамин ютубда блогерӣ мекунам, видео мекунам, хеле корҳо ҳастанд. Ҳамин хел бахилишонро нишон медиҳанд. Бо ай пеш агар бинӣ чӣ хел одамо бахилӣ мекунанд, бо ҳичи бо вақте ки пешада ҳастанд ҳамин хел бахилиёшонро мебинӣ, рости гап аҷоиб ҳастай. Ай чӣ изо кашем? Ҳа, қариб шумо 1 соат дер кардем, Омина. Зур ку гарм, 3 градус гарм бошад. Намедонам Тоҷикистон чанд градус гарм бошад. Ҳамин ҷои мо. Ҷои мо аввақо хунук нест, шамол нест, хунукӣ несту, ҳаво безебай. Ҳа, я занаки калон. Салом. Тоҷик Air чӣ намегирад? Дар бораи ман гуфта будам ку дар бораи возвращение домой гирен. Агар паспортҳои загрантон ҳамаш 0 паспорт надорам. Ман возвращение домой кати омадам, барои ҳамин загранпаспорти ман 0 шудагӣ гӯем, кор намебиёд дигар. Бале, шавҳари ман Россия рафтагӣ ҳастанд. Ай августае ки рафтагӣ ҳастанд. Салом, Диля. Девочки афганки. Ҳамин аввали эфирда ман гуфтагӣ ҳастам. Эфирро сохранить мекунам. Ҳамин эфирда ман чанд бор гуфтам барои чӣ охирон видео не, охирон влог нависандагӣ ҳастам. Гуфтам ки охир хонаву дарам бошад, хонаи дара нигоҳ кардан дар кор. Барои ҳамин хонада мешинем. Шавҳарам тез кор мекунаду пулошонро ҷамъ карда мебиён баъд насиб иншолло. Ба возвращение гирифта Тоҷикистон омадаман. Мегӯям рафтанда. Шароит ҳасту имконият нестай. Ихел ман ҳозир мехоҳам ки пеши шавҳарам рафта қатишон истаму бо ду каса гашта биём. Агар ки ман ҳозир хеста пеши шавҳарам равам, ман медонам ки бо маҷбур мо 1-2 сол истем. Агар ки ман наравам, ҳаминҷода истам, мумкин ки шавҳарам тобистона ё ки тирамоҳае биёянд. Барои ҳамин инаш хуб несту, хубтараш Россия шароиташ манда маъқулай. Аз сабабе ки Россияда ҳеҷ ка нест, хешта барои мо, хешта барои шавҳарам нестанд онҷода. Барои ҳамин рӯзи дароз хонада ман намехоҳам. Тоҷикистонда озод ҳаст. Куҷое хоҳӣ бе хавотир, бе документ баромада гашта метавонӣ. Россияда агар бе документ, бе чӣ гуфта хавотир мешӣ. Салом. Нилуфар, ман вай заряд мондагӣ ҳастам. Телефона заряд мондагӣ ҳастам, намешавад. Нилуфар онҷода хобай. Ҳозир ба фикрам бедор мешавад. Ҳамин хел. Возвращение арзон ай. 300 рубля, 400 рубля. Ҳамоқай.
ҳамин хел барои ҳамин интизор мешавам шавҳарам фақат тамом. Ой, клубиҳо ҳамин хеле ҳастанд я. ҳайф, ҳайф ҳамон очае ки ҳамин қад сол ҳайф карду ҳамин хел одам калон кардак. Инсонам не одам. Намедонам ростика ман депортатсия ҳастам ё ки не. Ман возвращение кати омадам, бояд ки манам депортатсия накунанд. Дар як ҳафта як бор мебироям ва кино «Запретный плод» номаш. Ду фарзанд дорем. Ҳамин хелай укол. То ҳамин уколро нагирӣ агар соз намешавад кӯдак. Не, боло намедодам, медодем. Майлеш, Роза Цветок, раҳмати калон барои лайк. Хоба беҳад камхобе ҳаст яки Диля, намедонам. Фотима ҳамин хай ҳозир ҳамин хел ҳолат ҳаст ки ман бояд эконом кунам. Агар ки ман эконом накунам агар гӯем умуман беаҳамиятӣ кунем агар намешавад бояд эконом кардан дар кор. Яке бо вақташ бояд шавад ки ҳама вақт намешавад, ҳама вақт ҳама хел эконом кунӣ. Мо ҳамин хел будем шавҳарам кати эконом мекардем, бо ягон вақт мешуд ки ҳамин хел мегуфтем ки бас имрӯз эконом намекунем, мегардем ҳамин хел гуфта. Вақте агар ҳамин хел кунӣ, баъд бо ҳамин хел хоҳиши эконом кардан бисёр иша, баъд одам ай эконом кунӣ безор мешавад гӯем. Не, ман гражданство не, ман инҷашта сиёвуш. Хоб ман гражданини Россия нестам. Ману, номи шумо чие ки номатро нагирифта? Зодрӯзи шуморо табрик кунем. Чӣ хел нағз? Имрӯз 12 декабр. 12 дая. Кадом сол? Ман Россияда мегӯм ку 300-400 рубл дар назари одам ҳеҷ ҳаст. Не ки инҷода ҳамин хел мебинӣ воҳимат мегирад ки чӣ хел қимат инҷода. Ҳозир 1 кило гӯшти лаҳм 65 сом. 1 кило гӯшт мегирӣ ку вообще барака гуфтани гап надорад. Як бор авқот мекунӣ, нормальни гӯшт меандозӣ, уже дуюмашда на чӣ хел кунам, дуюм бор авқот кардан намерасад вай гӯштат, гӯем кам мешавад. Агар ки чӣ хеле ки масалан 30,000 як каме оиле ки ками Россия 30,000 аст гӯем. Ҳамин 30,000 ҳамин гирем агар мо Тоҷикистонда камаша гӯем, ҳеҷ ка намегӯяд ки вай 70 сомон будаю, иқа қимат будаю, ҳичи ҳама чизе хоҳад мехарад. Ҳозир манам як пули света 155 сомон супордам, рости гап ҳама вай шумо 155 сомон пули свет як моҳда супоридем, гуфтам хел ҳама ҳамин хел воҳимаш гирифта. Фатима инстаграмда нависен. Барои чӣ дар омада тамошо карда наметонен? Салом.
нагӯен кнопочный герой. Рост мегӯен кухня ҳамихел. Дар Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон Нилуфар хобе. Дар Тоҷикистон загранпаспорт ман дораму, не ки ман возвращение домой кати омадагӣ ҳастам. Барои ҳамин паспорти ман кор намекунад. Фароғат. Омина Боева. Чӣ ба ман номтона намегирам, не ки ҷавоб додистам ку ба саволото. Никто не знает. Ман кинои «Запретный плод» тамошо мекунам. Як ҳафтада як бор мебурояд. Кинои зӯрай. 3 сезонаш ҳозир рафтестай. Майлиш эфир мекунем ҳатман. Ҳамин вақт шавад эфир мекунем. Ба фикрам ҳамаи занҳо бедокумент мегарданд. Занакое ки кор намекунанд, хонашинасанд, ба фикрам бедокументанд. Студия майлиш ҳатман. Кай шавҳарам монанд нишон медиҳам. Майлиш Холова Жамиля. Ҳа, ман шавҳар дорам. Шумо видеоҳои мои тамошо кардагӣ нестен чӣ? Обуна шавен, видеоҳои тамошо кунен. Видеода ҳам ман, ҳам шавҳарам, ҳам Нилуфар ҳастем. Шумо патент кати кор мекунед ягонҷода? Хонашинен. Хонашин патент чанд сум месупорен? Патент ҳозир гуфтанд ки бо патент қимат шудаga. Беҳад қинд. Бешавҳар беҳад қинд ҳастай. Вақте ки корат меғалтад ягон касда, масалан шавҳарат неста, бисёр қиндай. Майлиш. Вале видеоҳо бо бисёртар мешавад. Ҳозир сиёвуш, кӯдаки майдакатӣ беҳад қиндай. Ҳамин нава мешинӣ ба ҳазур мегӯӣ видео кунам ки бедор мешавад кӯдак. Бо гувора меҷунбонӣ. Вақте ки мебиёӣ мешинӣ гувора меҷунбонӣ, бо мехезӣ пеши камера мерӣ, вай фикрҳое ки гуфтанӣ будӣ аёдат мебуранд, мееранд дигар чӣ гуфтанта намедонӣ. Бале, шавҳар дорам. Мегӯм ку айқафҳои кӯдакҳо барои ҳамин уққа бисёр видео нашудай. Аз сабабе ки одамҳо бисёри бад гапҳои бад наистанд, барои ҳамин ман маҳкамшон кардам. Ҳозир ҳамин хел ҳолат шудагӣ ҳастай ки ман да ягон кас камтар гапи сахт занад, агар ман тез хафа мешавам. Барои ҳамин ман мегӯм ки комментариҳои маҳкам кунам ки то ки гапҳои бад нанависанду ман низ худам сармо вайрон карда нашинем. Ҳамин хел мешавад. Айсар паспорт кардан дар кор барои ҳамин. Салом, Сафар Қодиров. Шумо 1 соат дер карден. Ман шаҳри Чкаловста, вилояти Суғда. Ман чанд бор гуфтам ки ман шавҳар дорам. Нафаҳмиданд чӣ хабар. Тоҷикистон пеши хеш табор, пеши очамшон, додамшон омадем. Чӣ ба марҳабо ман ҷавоб додистам ку. 3 бор ман ҷавоб додам шумода. Апай хосият бо кадом магазин даромаден шумо? Салом алейкум. Жизнь мигранта. Салом.
Добрая таджичка мешает. Добрый таджичка настен шумо. Салом, шумо Айхуҷан, хона гирифтанӣ ҳастен? Одамош хуб, одами хубам ҳастай, одами гандаам ҳастай. Мо ҳамҷо кӯчида омадем, рости гап одамҳои хубашам дидем, одамҳои гандашам дидем. Ман ҳамин пеши хона омада гӯем одамҳои ганда ҳастай. Як рӯз рости гап хайн кори дурандароз агар ки ози ман нақл кунам бо 2 соат мерад. Барои ҳамин хубтараш нақл на айхиди пеш аз ҳама айхиди одам вобаста ҳастай ки чӣ хел рафтор мекунад. Шумо хубӣ кунед, шумодам хубӣ мекунад. Бу паспорти пешина кати гашта омадем чӣ? Шумо чӣ хел? Манам рафта пурсидам, бо гуфтанд ки возвращение кати гашта равен, агар паспортатон нол мешавад, дига кор намебиёяд. Салом. Кани биосия нависен, кани чӣ хел шумо бо паспорти кӯҳна кати рафтен? Шавҳарам намемонад, барои ҳамин нишон наметиҳам. Илоҳим, касе мехоҳад соҳиби фарзанд шавад. Касе ният мекунад. Касе ҳамхел ман медонам ки мо мехоҳем, ҳамхел 9 сол, 10 сол интизор ҳастанд ва чӣ қадр занҳоям ман шунидагӣ ҳастам ки 8 сол, 9 сол, 10 сол, ҳатто 12 сол, 15 сол интизор шуда баъд соҳиби фарзанд шудагӣ ҳастанд. Ҳамаш ба шумо пеш аз ҳама сабр. Офарин ба шумо ки ҳама хел шумо бугаштестен. Ман намедонам ки дили ҷигари шумо чӣ хел шудагӣ ҳаст. Ай ҳамин зиқия гӯем. Пеш аз ҳама ин одам зиқ мешавад бе фарзандида. Ман ҳама хел кардам, бе патент гаштам. Падаргаварӣ. Апай хосият қарз гирену ай ҳамсояҳотон гӯен ки метим ин ҳафта қарзотона. Баъд шут карда Тоҷикистон биёед. Салом. Марҳабо, шумо видеоҳои манро тамошо кунед. Ҳама видеоҳо ман ҳастам. Чӣ ба ман шумо ҷавоб додам ку добрая таджичка. Шумо да ман ҷавоб додам саволатон. Вай, дари мо тақ-тақ шуд. Истен кани тамошобинони гиромӣ.